хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, якомната квартира дар сеи мошина қарор дорад. 27 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чизи чораш сурочина фурӯхта мешавад. нархаш 240,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, наздики Султони Кабир. Дукомната квартира дар сеи мошина қарор дорад. 36 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 6 ошонага. нархаш 310,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Пиравсоюз. Дукомната квартира дар 11 мошина қарор дорад. 48 квадрат метр новостройка аст. ремонти хонаҳо 70%. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. отопление ҳам дорад. дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. нархаш 230,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Хуҷанд, 33 микрорайон. якомната квартира дар 1 мошина қарор дорад. 29 квадрат метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. падвал ҳам дорад. дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. нархаш 176,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рудакӣ. секомната квартира дар сеи мошина қарор дорад. 86 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сурочина фурӯхта мешавад. нархаш 260,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, 46 микрорайон. секомната квартира дар сеи мошина қарор дорад. 75 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 270,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. дукомната квартира дар 9 мошина қарор дорад. 58 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст.
ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чиди чораш фурӯхта мешавад. лифтам дорад. нархаш 380 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.